ҷанги Бадр як рӯйдоди сарнавиштсоз дар таърихи мост. мо таърихро дӯст медорем ва онро бо шавқ мутолиа мекунем. дар зиндагии ҳаррӯза низ ба воқеаҳои таърихӣ ишора мекунем, вале мутаассифона аксар вақт онро танҳо ҳамчун маҷмӯи ҳикояҳо ва ривоятҳо қабул менамоем. омӯзиши таърих бояд пайваста ва бо дарки амиқи воқеаҳо сурат гирад, на танҳо бо ҳифзи онҳо. мо бояд донем ки пеш аз он ва пас аз ҳар рӯйдод чӣ гузаштааст, муҳити он чӣ гуна буд, то шахсиятҳо ва воқеаҳоро дуруст дарк намоем. танҳо чунин муносибат ба таърих ба мо имкон медиҳад ки сабақҳои арзишманд гирифта аз доираи воқеаҳои гузашта берун бароем. ҳангоми таҳқиқи ҷанги Бадр ман ба чанд нуқтаи муҳим таваҷҷӯҳ кардам ки арзиши муҳокима доранд. нуқтаи аввал, Бадр анҷоми як силсилаи рӯйдодҳо буд. қабл аз он 8 ҳуҷуми мусалмонон сурат гирифт. яке аз онҳо дар моҳи ҷумодулаввал 4 моҳ пеш аз ҷанги Бадр сурат гирифта буд. дар он паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам бо 200 ёронаш иштирок доштанд. ин ҳуҷум бо номи Зулушайро машҳур аст. минтақае дар соҳили баҳри Сурх, наздики сарзамини қабилаи Ҷуҳайна. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам хост корвони қурайшиёнро, ки таҳти роҳбарии Абу Суфьён ба Шом мерафт, боздорад. бо ҳамроҳии 200 ёрони худ эшон ба Зулушайро раҳсипор шуданд, аммо корвон қаблан аз он ҷо гузашта буд. пас мусалмонон маҷбур шуданд ба Мадина баргарданд.